зиндагиро дар замони мо бидуни ӯ тасаввур карда намешавад. ҳама орзуи ӯро дорад. ҳазорҳо нақша мекашем ки чӣ хел ӯро ба даст орем. баъзеҳо ба хотири ба даст оварданаш ба ҳама кор қодиранд. вай қудрате дорад ки ҳамаро ба ту дӯст ё ин ки душман гардонад. ин чист ки дар зиндагии мо ин қадар муҳим аст? пул. пул ягона маҳсулест ки ҳамаи моро маҷбур месозад ба кор дароем, дукон кушоем, муҳоҷир шавем ва ҳатто ба ҷиноят даст занем. мо дар ин мавзӯъ ба шумо нишон медиҳем ки чӣ гуна ин коғази муҳим чоп мешавад. баъзе шахсиятҳо барои зуд сарватманд шудан чӣ тавр ӯро қалбакӣ месозанд. ва барои миллионер шудан чӣ лозим аст? маҳз ба ин саволе ки барои миллионер шудан чӣ лозим аст, дар охири барнома ҷавобашро мегиред. диққат! навор танҳо бо мақсади иттилоотӣ сохта шудааст. мо ба шумо тавсия намедиҳем ки ба сохтани асъори қалбакӣ даст занед. фаромӯш накунед, сохтани асъори қалбакӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. махфӣ нест ки бастаи маблағи зиёд дили бисёриҳоро мебарад. аммо касе ин бастаҳоро ба осонӣ ва дигаре бо азобу машаққати зиёд ба даст меорад. миёни истеҳсолкунандагон ва сохтакорони маблағ ҳамеша муборизаи калон аст. истеҳсолкунандаи доллар ин фабрикаи маблағчопкунӣ ва кандакории тангаҳои амрико мебошад. ин фабрика дар як рӯз зиёда аз 650 миллион доллар чоп карда ба анборҳо равон мекунад. масоҳати умумии бинои фабрика миллионҳо метри квадратиро ташкил дода, 5000 нафар дар дохилаш кор мекунад. амнияти ин бино ба он дараҷа пурзур карда шудааст ки имконияти дуздидан ва бо худ баровардани маблағ қариб ки номумкин аст. аммо дар ҳар ҷое ки маблағ аст, дар он ҷо ҳатман мушкилие вуҷуд дорад. ҳастанд инсонҳое ки ба васвоси идораи сусти худ дода шуда тарафи хавф ва ҷиноят мераванд. яке аз чунин шахсиятҳо марде бо номи Виктор Денис. ин мард хост бо роҳи осону вақти кӯтоҳ мултимиллионер шавад. барои расидан ба мақсади худ нақшаи сохтани долларҳои қалбакиро мекашад. соли 1991 нақшаи кашидаи худро амалӣ карда, аввалин фикре дар сараш меояд ин кадом қурби долларро бояд созад. ман ба хулосае омадам ки қурби $20 созам. чун аҳамият додам дар бисёре ҷойҳо аз $20 болоро месанҷанд. ӯ барои сохтани маблағ махсус таҷҳизоти типографие ки барои чоп кардани газетҳо ва дигар маҳсулоти чопхона истифода мешавад харидорӣ мекунад. дар аввал Денис чӣ гуна истифода бурдани ин асбобро намедонист, лекин ин сабаби аз роҳаш гаштан намешуд. дар давоми 2 ҳафта ман бо ин асбоб чизҳоеро омӯхтам ки дигарон дар 2 сол меомӯзанд. Денис тавассути расмгирак як $20-ро расм гирифта, чоп кардани маблағро сар мекунад. барои ман дигар роҳи ақиб гаштан набуд. ман саргарми ин кор шуда будам. акнун ба ӯ коғаз лозим. лекин дар ин кор ҳар коғаз рост намеояд. коғазе ки дар чоп кардани маблағ истифода мешавад, дар фурӯш нест. тавассути якчанд моддаҳои химиявӣ обе тайёр мекунад ки баъди тар кардани коғаз дар он об, коғази оддӣ монанд ба коғази маблағ мешавад. баъди ҳал кардани мушкилии коғаз, боз мушкилии ранг пайдо мешавад. Денис барои интихоби ранг ба хавфи калон меравад. як порчаи маблағро бурида, барои интихоби ранг ба фабрикаи рангбарорӣ равон мекунад. ин аз ҳама амали хатарнок буд барои ӯ, чун фабрикаи рангбарорӣ метавонист нақшаи ӯро фаҳмида, полисро хабардор кунад. ман метарсидам ки ҳозир ё лаҳзаи пас ба хонаи ман полис зада медарояд.
вақт рафта истодааст. Денис дар тарсу ҳарос интизор аст, ки ба хонаи ӯ полис меояд ё ин ки ранг. аммо бахташ баландӣ карда, ба ҷои полис қутиҳои ранг меояд. ҳама мушкилӣ паси сар шуданд. коғаз ҳаст, ранги лозимиро ёфтам. ман аллакай худро миллионер ҳис кардам. дар аввал маблағҳо на он қадар сифати хуб доштанд. денис ҳаракат мекард, ки сифати хубро ба даст орад, вагарна ҳаёти ӯ дар озодӣ тамом мешавад. баъди чоп кардани як миқдор намуна, сифати маблағҳои қалбакӣ хуб шудан мегирифт. ин асбоб дар як дақиқа $100,000 чоп карда мебаровард. ҳамагӣ денис $11,750,000 чоп карда, ҳаваси миллионер шудан хаёли ӯро бурда буд. лекин маблағҳо барои истифода бурдан ҳоло тайёр набуданд. барои истифода бурдани маблағҳо бояд ки ба назар кӯҳна намоянд. аммо чӣ гуна ин натиҷаро ба даст овард? як шаб пеш аз хоб ба сарам як фикри олие омад. ҳар як маблағро дар оби махсуси химиявӣ тар карда, бо дарзмол хушк кардам. дар натиҷа коғази маблағ фарсуда ва ба назар кӯҳна менамуд. баъди тайёр шудани маблағҳо, денис бо маъшуқаи худ мошинашонро пур аз маблағҳои қалбакӣ карда, ба шаҳрҳои гуногуни амрико равона мешаванд. онҳо аз мағозаҳои хурд ё тезтайёрҳо ягон чизи камарзишро харидорӣ карда, $20 қалбакии худро дароз мекарданд ва бақия маблағи ҳақиқӣ мегирифтанд. чӣ фармоиш додан мехоҳед? лутфан як колаи хурд диҳед? тамом? бале, аз шумо $1.20. ин бисёр як ҳолати эҳсосӣ буд. ман сахт тарсида будам. аз пешонаам арақ мебаромад. духтарак аз дастам маблағи қалбакиро гирифта, бақияшро ба ман баргардонд. дар ҳамин ҳолат ман фаҳмидам, ки нақшаи ман амалӣ шуд. билохира ман миллионер мешавам. ҳоло бошад ба миқдори $18.80 бой шудам. муваффақият, комёбӣ ва бобарор шудани ҷинояташон онҳоро маст карда буд. барои иваз кардани пулҳои қалбакиашон ба шаҳри Лас-Вегаси Амрико равона шуданд. дар шаҳри Лас-Вегас барои иваз кардани маблағҳои қалбакӣ, ман казиноро интихоб кардам, чун дар дохили казино маблағи зиёде муомилот мешуд. ҳеҷ кас ба сифати маблағ аҳамият намедод. нақшаи ман чунин буд. бо маблағҳои қалбакӣ фишкаи казиноро харида, бо маъшуқаам бозӣ мекардем. баъди бурд кардан боз фишкаҳои казиноро ба маблағ иваз мекардем. аммо ҳангоми иваз кардани фишкаҳо, ман аз хазиначӣ хоҳиш мекардам ба мо $20 надиҳад. денис бо маъшуқаш дар муддати кӯтоҳ қиморбози калон шуданд. онҳо ҳар рӯз ба казиноҳои гуногун рафта, маблағҳои қалбакии худро иваз мекарданд. дар давоми як ҳафта онҳо зиёда аз $2 миллион қалбакиро ба доллари ҳақиқӣ иваз карда, хостанд ки ба ин амалашон хотима диҳанд. денис бо маъшуқааш охирон бор аз казино баромада, мехоҳанд аз як дукони хурд об харидорӣ кунанд. онҳо обро гирифта $20 қалбакиро медиҳанд, ҳоло он ки бо худ зиёда аз $2 миллион ҳақиқӣ доштанд. ин зани фурӯшанда як одати аҷибе доштааст, ки ҳар маблағе ба дасташ меомадааст, як кунҷи хурди он маблағро даронда мегирифтааст. одати аҷиби ин зан сабаб шуду макории денис ба охир расид. он зан як кунҷи маблағи додаи маро даронда дид, ки даруни коғаз сафед аст. аз ҳамин ҷо қалбакӣ будани маблағро пай бурд. ӯ ба мо ҳеҷ чиз нагуфта, пинҳонӣ полисро ҷеғ зад. денисро бо маъшуқааш дарҳол дастгир карда, ба шӯъбаи полис бурданд. вақте аз ӯ пурсон шуданд, ки аз куҷо ин маблағҳоро ёфтааст, ӯ гуфт: ман аз лаби соҳили дарё як сумка ёфтам, дарунаш пур аз ҳамин маблағҳо буд. аммо полисҳо ба ӯ бовар накарда, ҳуҷрае ки дар меҳмонхона гирифта буд, кофтукоб мекунанд. дар натиҷаи кофтукоб далели асосии ҷиноят ёфт мешавад. далели асосӣ ин дафтарчае буд, ки денис дар он тамоми нақшаи ҷинояташро муфассал навишта буд. баъди ёфт шудани дафтар, ман фаҳмидам, ки ҳаёт дар озодӣ барои ман тамом шуд.
дар суд Денис бо маъшуқаш ба гуноҳи худ иқрор шуда, маъшуқашро барои нигоҳ доштани маблағҳои қалбакӣ 6 моҳ ҳабси хонагӣ ва $1000 ҷарима карданд. худи Денисро бошад барои сохтани миқдори зиёди маблағҳои қалбакӣ ба муддати 8 сол аз озодӣ маҳрум карданд. сабаби дастгир шудани Виктор Денис сифати пасти ранг ва коғаз шуд. коғази аслиро барои чоп кардани доллар махсус ширкате истеҳсол мекунад, ки тарзи тайёр карданашро махфӣ нигоҳ медорад. ҳамин қадар гуфта метавонем, ки коғази оддӣ аз дарахт тайёр мешавад. коғази доллар бошад аз пахта ва зағир. пахтаро бо зағир дар махсус дегҳои калон ҷӯшонида, тавассути прессҳои махсус хушк карда рулон мекунанд. ҳоло ин рулонҳо дар назар танҳо коғази печонида менамоянд, аммо дар натиҷа аз ҳар яки онҳо $3 миллиард و 500 миллион чоп мешавад. баъдан ин рулонҳо ба фабрикаи маблағчопкунӣ равона карда мешаванд. ҳоло мо дар ин ҷо мебинем, ки чӣ гуна доллари аслӣ чоп мешавад. ҳангоми равиши чопи маблағ, кори асосиро таҷҳизотҳои махсус ба анҷом мерасонанд. пресси махсус коғазро бо вазни 12 тонн зер карда, тамоми дараҷаҳои ҳимоявии маблағро дар коғаз мегузорад. вақте ки дар коғаз дараҷаҳои ҳимоявии маблағ гузошта шуд, коғаз ба станоки чопкунӣ равона мешавад. қоидаҳои чопкунии маблағ чунин аст. дар аввал пушти маблағро чоп мекунанд, чун ин тарафи маблағ ранги зиёдро талаб мекунад. барои хушк шудани як тараф 3 рӯз интизор мешаванд. баъдан тарафи пешашро чоп мекунанд. ҳангоми чоп кардани тарафи пеши маблағ, рангҳои махсуси металлӣ истифода мебаранд, ки бо туфайли он рангҳои металлӣ ба назари мо ранги болои арзиши маблағ аз ҳар кунҷ гуногун менамояд. чӣ хеле ки мо дар боло гуфта гузаштем, ин фабрика дар як рӯз зиёда аз $650 миллион чоп карда мебарорад. ҳар як варақҳои чопшуда аз таги махсус сканерҳое мегузаранд, ки он сканер иллату нуқсонҳои маблағро муайян мекунад. агар дар маблағ нуқсон ёфт шуд, дарҳол аз ҷараёни чопкунӣ бароварда мешавад. баъди санҷишҳои зиёд ба ҳар як маблағ рақами махсуси муайянкунанда медиҳанд. рақаме ки дар як маблағ дода шуд, дигар ҳеҷ гоҳ ба дигар маблағ дубора дода намешавад. дар охир маблағҳо ба сехи печонидан ва бастакунӣ мераванд. дар ин сех маблағҳоро бастаи 100-донагӣ карда ба анборҳо равон мекунанд. ин маблағҳо барои истифода бурдан аллакай тайёранд. акнун ба саволе ки дар аввали барнома буд, ҷавоб медиҳем. барои миллионер шудан чӣ лозим аст? дӯстони азиз, ҷавоби ин савол бисёр осон аст. барои миллионер шудан танҳо $1 миллион дар кор. тамом.